салом тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азиз, имрӯз мо корвон омадем, корвон маҳкам. имрӯз санитарни рӯз будай барои корвон. анами хел иҷа мо омадем якчанд магазиное ки кушода буд амҷа дромадем. мо имрӯз ҳамин ният кати омадем ки анамин мебелои кӯдаконаро бинем, мисол гавҳороро бинем. барои ҳамо мо хонамонда як хирсандӣ шидагиай кӯдакдор шид як хеши наздикмон. барои ҳамо хоҳиш кардан ки ҳамо чизоро бинед. баъд иҷа бояд мо якчанд чизи дигар барои хона мехаридем. афсӯс ки корвон маҳкам будай. ва нами магазин дромада якбора анами чизоро мебинем. кадомуш чӣ нархай оянда насиб боша худо хоҳа ҳамин чизоро омада мехарем. тамошо кунед. як чизи дигар ки чанд тамошобини мо илтимос карда буд ки нархи анами чизоро мода нишон тиҳед. барои ҳамон калибелу инами хеле краватҳои детскира ма шумода ина пешниҳод мекунам. анамин крават будай 1000 сомон. тамошо кунед. шкафоша бинед чӣ хеле ки медонед бисёриё анаи тумбучкашу анаин вайш краватикаш ай боло гирифта меша. анами калибелиш тагиш бо нахе диванча меша. бо инайра бинед шумо ини ду этажора метонед заказ кунед. ана тамошо кунед. ана инҷада бо инахе калибело ҳастай. ё будия нархошон 400 сомон. ана вай розови 350 сомон. баъд анаинаш боша 400 сомон барои кӯдако. ҳамин чизо мода дар кор буд. барои ҳам омадем якбора ҳам барои шумо видео кардистем ҳам барои худмон нархҳои ёро бояд бифаҳмем. анами хел тамошо кунед. ози бо якчанд магазини дигар медроем авҷаям мебинем. анаира бинед духтаро нархш будай 750 сомон бо арзон мешидай. ино ба свет будай. да свет мемонӣ ҳами калибел худаш хичам кӯдака мисол меҷунбонада ранги гавҳора кӯдака меҷунбона. тамошо кунед. анаи кнопкош будай. ин нархш 750 сомон бо мумкин ки арзонам кунанд. тамошо кунед. ана ин калибелора дидем бо бинед чихе хушрӯ. да инҷа чанд намудаш ҳастай ҳами калибело. ин нархошон 2000 сомон ҳастай. бо арзон мекунанд. дарунша бинед ҳама пастелҳои хушрӯ дора. худаш простину ҳама чизе ки ҳаст аллакай курпачаву дигар чизош тайёр кардагиай турошкати ҳамхе тайёр 2000 сомон. анами қатора кабинет бо 1500 дора. ино бо арзон мешаванд. тамошо кунед. бадами калибелоям ҳамаш вақте ки тумбучкаву калибел бологиша мегирӣ тагош диван меша. дивани калон меша. гудак мисол то калон шавиша да ӯ метона ҳамчун диван бухорава. чанд намуд марҳамат бинед. касоеда ки маъқулай масалан биёед и ваяй корвона дарвоза надромада айра ин тарафи корвон тарафи оптовӣ саршавии корвон тарафи оптовӣ магазинои қаторак. анаи гавҳороро бинед. чихе гавҳорои хушрӯ кандакориёи ёра бинед. дар ҳақиқатам гавҳорои худмон беҳтаринанд. мисол гудака мемонӣ меҷунбонӣ. мисол набинед чихе хушрӯ. нархҳои гавҳоро будай ай 200 сомон то 1500. дӯстони азиз ана ба назар бигиред. ану боло бинед барои гавҳарапӯшак тобистона зимистона ҳамаи тур ҳастай. ҳамаи наву хамелёну айно попозадагиё ҳастай. баъд шкафора бинед духтаро. ана ин тараф шкафҳои тоқаш ҳастай. нархҳои шкафҳо будиян 1500 1000 сомон бо ҳаст арзонош мисол 800 сомон ва 700 сомонаш аст. шкафҳои ҳамихе кӯдакона. анаи калибела бинед чихе хушрӯ.
кроватик. Баъдан говра 10 сомон будай, мо иро дидем. ҳозир янамин чизо ҳамаша тайёр, ҳам курпача, ҳам дастмонаки кӯдак, янами курпачаҳои бахмали тоза ба тамоми дастбандаку дигарош барои говра. Ира занҳо бисёртар мефаҳманд. Ҳамаи амино тайёруш. Бахмали тозаш пахта андохтагӣ 180 сомон будай. Бахмалое ки тоза нестанд, вай ҳам хеле тайёруш 100 сомон будай. Ина марҳамат, касое ки мисол кӯдаки майда доред, касое ки говрабандон доред, ана бинед чӣ хел чизо тайёр. Ба ма беҳад ҳамин чиз маъқул шид. Бинед чӣ хел хушрӯ, ҷони модар. Худованд ҳамаи кӯдакора, Аллоҳи меҳрубон, ҳамаи шахсоне ки фарзанд надоранд соҳиби фарзанд кунанд, барое ки фарзанд ин неъмати беҳтарини Худои меҳрубони мо аст. Бинед Худоҷон, ман медонам чанд подписчикои мо фарзанд надоранд. Барои ваё ман дуо мекунам ки соҳиби анам хел тифлаки ширин гарданду соли оянда ам хе омадаи Тоҷикистон, анам хе бо як сари баланд аямҷа говра харанд. Бинед гавҳораҳо чӣ хел хушрӯ. Анами ҷони модар навистагӣ гавҳора 300 сомон будай нархаш. Бо ин тараф да бо 200 сомона чӣ хеле нав гуфтум ҳастаист. 500 сума аст то 1,5 гавҳора ҳастай. Иҷара бинед инаи шкафо и будай истеҳсоли Тоҷикистон будай, Тошкент, баъд ва российский гуфтан. Ина Тоҷикистон ами 4таш 200 сомон будай. Ташкент 250 сомон будай. Бо як намуди дигар 300 сомон. Тамошо кунед, барои гудако, барои либосои гудако чӣ хел нағзанд анами чизо. Мо бо дига магазин дромадем. Иҷаям бо бинед чӣ хел зебогӣ, чӣ хел ваёи хушрӯ, калибелои нағз. Амин ноша ма шумо да гуфтам нишон тиям. Ба касе мисол ҳами чизо дар корай, тамошо кунед. Худованд ҳамаро ба ҳамин рӯзои нек бирасонад, ки ҳам хел бо вақти хуш биёед ранги мо ҳами хел говра ё ин ки калибелу дигар чизо интихоб кардан. Ана ин сабз 3000 будай нархаш, бо арзон мешава. И ваяш сифаташ беҳад нағзай нисбатан. Тамошо кунед чӣ хел хушрӯ. Ҳамино ҳамаш дурношонда аллакай тайёр кардагиян матрасош. Ана ин шкафора бинед 2000 1,5 бо арзон меша. Бо такрор мекунам. аз ин тарафам ҳам хе калибело ҳаст. ана дӯстони азиз метавонед омада анами чизора интихоб кунед. касое ки бояд ҳами хел гиранд барои фарзандошон, анами ҷода ҳам хе чизо ҳаст. тамошо кунед. ана ин дурунша бинед чӣ хеле. шумо метавонед мисол касоне ки фарзанддор шидагияну ҳам хел чиз бояд харанд, метавонед шумо ҳамиҷа биёед ё ки хешу таборотонан равон кунед. омада ҳами чиза интихоб карда гиред. касе ки дар Тоҷикистон, дар Душанбе, дар Тоҷикистоне иҷа бо меоед чӣ қадар моделҳои нав бисёрай. чӣ хеле ман нав гуфтум бозор ки маҳкамай, бисёр магазинҳои ҳамиҷа маҳкамай. бо шумо ягон рӯзи дигар мисол омадед, инҷа интихоб бисёрай. ира бинед чӣ хел чизои нағз, чӣ хел чизои хушрӯ барои кӯдако. ҳаваси мисол одам мебиёя. ваёшам рангошам хушрӯай. чӣ барои бача, чӣ барои духтар, ҳамун ранго мешава. ана ин туро барои болои говра ё тайёр аллакай, ки дар тобистон мисол шумо метавонед ки дар рӯи говра партоед. анамин калибелам 3000 иёра шумо бо метавонед нарх кунед. бо ана иша бинед и глянцевый ин материалша бинед чӣ хел хушрӯ, хел блеск дора.
бамада друну шайнем хе хушрӯ карда королевский кардиян аҷоиб писанд омад. Друни ира бинед иям 3000 бо арзон мешава. бинед чӣ хе хушрӯ кардиян инора бо барои кӯдак болишчаша бинед ки сари кӯдак мисол каҷала нашава хушрӯ сарша мона анаи ай болош тур кадагиан анами комплект 3000 бо скидка дора. ана марҳамат биёед касое ки ҳам чизо маъқулай интихоб кунед. ин тарафу у тарафам бо хутон бинед. дӯстони азиз, имрӯза видеои мо ба охир мераса. мо то қадри имкон тонистем ҳамо чизоро сёмка кардем, нархошона шумода нишон додем. каседа писанд омад лайк монед, подписатся кунед канали мода ва боз видеои ояндаи моро интизор бошед. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. худо нигаҳбони шумову аҳли хонадони шумо.